баъди боз шудани гузаргоҳҳои байни тоҷикистон ва ӯзбекистон дар аксарияти шаҳру навоҳии ин ду кишвар бозорҳои достӣ кушода шудааст. Бозори достии Тоҷикистону Ӯзбекистон, ки дар назди Сомонбозори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳудуди 3 гектар ташкил шуд, дар он наздики 400 нафар савдогорони ӯзбек ба хариду фурӯш машғуланд. мақсади мо аз дохил шудан ба бозори Тоҷикистон мардумро бо маҳсулотҳои арзону сифатнок таъмин кардан аст. Дар ин ҷо бозори Тоҷикистону Ӯзбекистон бо номи Саховатро ташкил кардем. Дар бозор намояндагиҳои ширкатҳои истеҳсолии Ӯзбекистон фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. ما خیلی خرسند هستیم که ازبکستان منا تاجیکستان منا همه خیلی اهل شدن و یک دیگرشون مالشون دیدستیم. ما هم همین روز آمدیم که ماهای ازبکستان خیلی ارزان است. با بسیارتر پختگینه بوده است. همون با دیده حاضر ما خریداری شدستیم. дар бозори мазкур молу маҳсулоти хӯрокову либосвории истеҳсоли Ӯзбекистон ба фурӯш гузошта шудааст. Савдогарони ӯзбек мегӯянд имконияти боз ҳам арзонтар кардани нархи маҳсулотҳо вуҷуд дорад. ман Кенҷаев Нодирҷон аз шаҳри Қоқан аз ширкати сумкабарории Golden Life ташриф овардам. мо хеле хурсандем ки мардуми Тоҷикистон моро хуб истиқбол гирифтанд ва дар бозори саховати Тоҷикистону Ӯзбекистон низ шароитҳо хеле хуб аст. танҳо як чизро гуфтан мехоҳам ки баланд будани боҷи гумрукӣ ба мо камтар мушкилӣ пешовар истодааст. мо мехостем ки боҷи гумрукиро пасттар кунанд ва мо ба мардум бо нархҳои арзон молҳои худро пешкаш кунем. همین روز ما فدراسیون روسیه فدراسیش به و دولت قزاقستان به بار خودمون تریکاتاژ ما اکسپورت میکنیم. ما به قزاقستان به رستموشکه 12%، روسیه به 10 تا 18%. لیکن تاجیکستان به قریب 30% دارد رستموشکه. ما میخواستیم که شو آینده به خلق تاجیکستان محصولات های میسر خریدارگیر محصولات ها همون نرخ دستوپنی نرخ های ارزان برای نرخ ارزان گرفتنش معقول شدنش رستموشکه یک دیده بران نقض میشد. аксари савдогарони бозори достии Тоҷикистону Ӯзбекистон молу маҳсулоти хешро бо гузаргоҳи Патар воқеъ дар шаҳри Кунибодом вориди Тоҷикистон мекунанд. мо барои шинос шудан ба ин гузаргоҳ сафар намудем. мо аз муносибати дӯстонаи ду давлат хеле хурсандем. ба дидорбинии хешовандон рафта истодем. онҳо ҳам ба ҷумҳурии мо барои саёҳат ва ба меҳмонӣ омада истоданд. ҳамаш хело хуб. шаҳрвандоне ки сарҳадро убур мекунанд, баъзе ҳолат дар назди сарҳади Ӯзбекистон наздики 4 соат дар навбат меистанд. ман аз чуст ҳастам. дар Тоҷикистон хешу таборҳо дорем. чанд сол боз наомада будам. саҳарии барвақт ба сарҳад омада будем. бо сабаби зиёдтар гузарондани бор дар навбат истодем. дар гузаргоҳи Ӯзбекистон навбат калон будааст, то бегоҳ мунтазир шудем. хайрият ки дар пости Тоҷикистон навбат набудааст. ба президентҳои ҳар ду кишвар раҳмат мегӯем ки сарҳадҳоро боз намуданд. гузаргоҳи Патар баъди солҳои тӯлонии баста шудан моҳи марти соли ҷорӣ кушода шуда фаъолияти 24 соатаро ба роҳ мондааст. дар як шабонарӯз наздики 2000 нафар шаҳрвандон аз ин ҷо убур мекунанд.